салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзани саломати хубай магазини Али Шоп омадастем. Марҳамат, тарафи Тилобозор, даромадгоҳи рақами 10 нулевой қатор дар Али Шоп. ҳозир мерем, ма аз наздик шумода нишон метим. Иҷода тез аксия мегзара. ҳозир бошад либосои мактабӣ овардаган бо нархҳои дастрас беҳад иқдоми хуб кардаган. Биненда духтаро 10 дарвоза ки ворид гаштен, инами нулевой қатор дар магазини Али Шопа шумо меёбен. Ина ба осонӣ шумо метавонед ки ин нуқтаи савдоро пайдо кунед. муштариёшона бинед чӣ қадр зиёд ҳастанд. мана марҳамат хоҳишмандо, беҳад бо борои новинка бисёр овардаган 80 сомон. ина чизе ки мегирен дар ин нуқтаи савдо 80 сомон ай. сарафанчикои фасон, куртои хушрӯ, ҳар он чизе ки ҳаст 80 сомон. аксияи калони калон. мана куртои хушрӯ. Гӯкнен духтарако чихе кофтичкои фасон, чихе новинкои хушрӯ овардиан 80 сомон. Баъд боз як аксияи дига. Касоне ки подписчикони канали Али Шопанд, шумо биёен бо айпеш мефаҳмонанд то на. Шумо да якта калготки туҳфа мешава. Ина марҳамат, биёен бо гап занен ки дар интернет дидем як калготки туҳфа будай. Агар якта харидорӣ карден, кофта харидорӣ мекунен, мисол сарафан харидорӣ мекунен, ё ин ки намха юбкои фасон харидорӣ мекунен, як калготки дига туҳфа мегирен. Мана нигоҳ кунен чихе юбкачои хушрӯ дора. Борошон бовар кунен да, ина биёен хитон бо муқоиса кунен ва ёшона материалошона беҳтарин сифат доранд. марҳамат духтарако, ина сифатои хуб, сифатои беҳтарин. Ина як калготки туҳфа. Ина марҳамат, ҳозир калготкиашонам нишонтон дидем чихе сифатои нағз доранд. Диден? Ина баъд бурукои бачагиам омадага ёям 80 сом. Ина бинен интихоби куртаҳои бачагӣ, интихоби бурукҳои бачагӣ ҳам ҳаст. Аз иноям харидорӣ кунед. Аз кадомеш ки харидорӣ кунед, як калготки туҳфа мегиред аз номи янами канали Али Шоп. Як бор дигар такрор мекунем, инҷа бозори Корғонаи духтаро, тарафи Тилобозор, 10 дарвоза, инами нулевой қатор. ина куртаҳои бачагию дафт надоштан овардаган. Диден? Куртаҳои чихе хушрӯви бачагӯӣ овардаган. Мана аҷоиб сифатои нағз. Рақат ҳам нағзай 80 сомон. Ана бурукоша бинен. Бурукошам бинен, ҳамаи размерода ҳаста. Иҷода аз синфи 1 то синфи 11 шумо бемалол размерои фарзандотона пайдо мекунен. Чизе ки мегирен 80 сомон. Мана кофтичкачаҳои хушрӯ диден? 80 сомон. мана кадомеша мегирен 80 сомон. духтарако интихоби беҳтарину беҳтарин. бо чӣ хеле аксияро шумо да фаҳмондам. якта ки харидорӣ карден, гап занен ки подписчики канали Али Шоп ҳастен, якта вай туҳфа мегирен. калготки мана иша бинен. кофтичкора ҳам духтарона, ҳам писарона, ҳама намуд моделҳо ҳастанд. кофтичкора бинен бо чихе хушрӯчанд. хулос 80 сомони. кадомеша ки мегирен? иҷода 80 сомон. ана сарафанчик 150-200 ай. иҷода сарафаношонам 80 сомонанд. ина мехе юбкаҳошонам 80 сомон, кофтаҳошонам ҳамаш 80 сомон. касе калготки гирифтани ай? марҳамат, калготкиҳошон 15 сомони а? ина сиёша, сафедуш аст. ино 15 сомони аст. и кофтаҳошона бинем бо духтаро хушрӯа. то синфи 11 шумо размер меёбен тамошобино. ҳам духтарӣ, ҳам писарӣ. шумо то синфи 11 ҳам кофта, ҳам бурук, ҳам сарафан, ҳам мисол юбка пайдо мекунен. хулас биёен бо маълумоти зиёдтира метавонен ки аз хичон пайдо кунен. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. марҳамат, нависен, бо ҳамроҳи хичон ҳам суҳбат шавен. баъд медонен духтаро, ино оптовиам доранд духтаро. ин нархҳое ки мебинен нархҳои донаяй. касоне ки барои савдо мегиранд, ҳама ино бо арзон мешаванд. марҳамат, ин фурсата аз даст надиҳед. интихоби хеле зиёд бо нархҳои дастрас дар нуқтаи савдои Али Шоп. касе инстаграм дора, ил Али Шоп нависен, страничкашон меброя. уҷада бо мисол тез аксиёву дигара пешниҳод кардаган тамошо карда интихоб кунед.